اگر که معین شود که به صفت مسئله های استفاده برده شدن استواری خانه در گمان است، البته چنین ساختمان منع کرده می شود و قرار کرده می شود برای برطرف کردن همین ساختمان ناتمام باید اندازه جدمه پرداخت کند، نه اینکه شهروندی که با اون منزل مسکون کرده شده است. از معیار زیاد ما گفتم که یگون کس حقوق ندارد طلب کردن، از معیار کم جبران ضرر هم دادن هیچ کس حقوق ندارد، یعنی ضرر رسانیدن از استفاده حقوق خود هیچ کس حق ندارد به دیگر طرف ضرر رساندن. نه اگر صاحب ملک با اون نرگزاری روزی نشود او حقوق دارد که مال و ملک خودش را از طرف کارشناس دیگری عریضه کرده مراجعت کنه، کارشناس دیگری اومده نرگزاری میکنه. салом дӯстон, вақти подкасти навбатӣ бо номи агар манзили шумо омода карда мешавад. ин силсила подкаст аз ҷониби академияи Три-Медведя бо ҳамроҳии ташкилоти ҷамъиятии маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон рӯи кор омода шудааст. бо шумо ман Беҳрӯз Насриддинов ва мавзӯи имрӯзаи мо бошад пеш ва пас аз бартарафкунии манзил оид ба кадом масъалаҳо бояд бо сохтмончӣ гуфтугӯ кард. дар атрофи ин мавзӯъ суҳбат мекунем бо Шарипов Абдураҳмон, ҳуқуқшиноси ташкилоти ҷамъиятии маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон. дӯстон, мо саволҳоеро ки дар байни соҳибони хонаи бартарафшуда, яъне ки хонаҳое ки дар снос ҳастанд, ба миён меояд, муҳокима хоҳем кард. саволе дошта бошед, метавонед бо мо дар тамос бошед ва ба саволи худ ҷавоби дуруст гиред. акай Абдураҳмон, салому алайкум. салому алайкум. хуш омадед. раҳмат. ва бо иҷозати шумо оғоз мекунем суҳбати имрӯзаро. албатта. тартиби шиносоӣ бо сохтмончӣ умуман бояд чӣ гуна сурат гирад ва соҳибмулкон бояд чӣ гуна ҳуҷҷатҳоро аз ширкати сохтмончӣ ки талаб кунанд то ин ки ошно шаванд бо ҳуҷҷатҳо? ман ҳамчун ҳуқуқшинос фақат дар бораи тарафи паҳлӯи ҳуқуқии ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунам. яъне ки ба соҳиб мулки манзиле ки бартараф карда мешавад, ба ӯ зарур аст фаҳмидан ки сохтмончӣ ки аст. оё иҷозатнома барои амали фаъолияти сохтмонӣ дорад ё не? оё ойннома дорад ё не? оё ӯ андозҳоро сари вақтӣ меспорад ё не? яъне ва пасандозҳои бонкӣ дорад ё не? имконият барои давом додани сохтмона дорад ё не? оё дар тавозуни ҳамин корхона техникаи сохтмонӣ шахсӣ аз худаш мебошад ё ки вайро ба аренда мегирад, ба иҷора мегирад? ин саволҳое ки беҳад зарур ҳастанд. барои чӣ? барое ки вақте ки сохтмончӣ ба ӯҳда мегирад сохтмони бинои навбунёдро, вай бояд бемамоният дар муҳлат саривақтӣ бунёд карда шавад. агар ки ҳамин масъалаҳое ки мо гуфтем ба сохтмончӣ агар ки надошта бошад, техникаи худаша ягон пасандозои маблағи финансирование надошта бошад, агар ки касбияти кормандони ҳамон ҷДММ дар соҳаи сохтмонӣ набошад, хеле саволҳои бисёре пайдо мешаванд ки дар масъалаи устувории бинои сохтмон шуда, яъне сифати сохтмон дар муҳлати муқарраршуда анҷом додани сохтмон масъала ба миён меояд. барои ман барои шаҳрвандон зарур аст ҳама ҳамин саволҳоро аз иттилоотро аз сохтмончӣ гиранд. пас саволҳои дигаре пайдо мешаванд ки баъд аз он ки муайян мешавад ки сохтмончӣ касбият дорад, сохтмончӣ қаблан биноҳо сохтага бо сифат корҳош анҷом медиҳад, ҳама иҷозатнома дигар паҳлӯи иттилооте ки шаҳрванд бояд аз сохтмончӣ гирад. ин он шартҳое ки сохтмончӣ компанияи сохтмонӣ бартараф кардани манзилашро ба пешниҳоди ҷуброни зарар, яъне манзили дигаре ё ки дигар намуд шакли ҷуброни зарара ба соҳибмулк пешниҳод мекунад. ин шартҳоям зарур бояд ки шаҳрванд донад. фарз кардем ман бартараф шуд хона, барои ман пешниҳод кард ширкати сохтмончӣ ки хона медиҳад, лекин дар ин ҷо бошад ман ба шубҳа рафтам.
یعنی که شرکتی ساختمانی با وجدان است یا اینکه بی وجدان، چگونه تفتیش کردن ممکن است؟ همه حجت ها در دست دارند، همه این هم لیسنزی برای ساختمان یعنی که بنیاد کردن، اجازت نامه. شهروند میتوند به کمیته ساختمان و معماری مراجعت کند. در آن کمیته فهرستی ساختمانچیانی недобросовестный бурда мешавад, яъне ки бевиҷдон бале. дар он фихраст агар ки номи ҳамин ширкат бошад, шаҳрванд метавонад аз муносибат бо ин ширкат даст кашад, барое ки бо одаме ки ҳама ҳуҷҷатгузориш агар ки кору фаъолияташ агар бевиҷдонона бошад, ман фикр мекунам ки аз бозори сохтмонӣ ҳамин ширкатҳо аз байн мераванд. برای با آنها مناسبت کردن نادرست است. درست است. اگر فرض کردیم که خونه بینوی کهنه است، باید علاقه برطرف کرده شود. بینوی یعنی که خانه نو باید ساخته شود. با اجازت نامه شرکت علاقه اومد که من باید همین. در اون حالت فهمیم که اگر نو قدر با وجدان است چیکار کردن لازم است. در مرحله حاضره практика нишон медиҳад ки ду намуд ширкатҳо ҳастанд. як намуд бо қарори таҳияшуда меоянд, яъне ки ба онҳо аз тарафи ҳукумати шаҳру ноҳия, раисони шаҳри ноҳия иҷозат дода мешавад барои бартараф кардани манзилҳои кӯҳна ва бунёд кардани манзилҳои нав. ин як намуд иҷозатдиҳӣ. дигар намуд ҳавасмандӣ ном дорад, яъне ширкатҳо метавонанд бо соҳибмулкони хона омада муносибат карда аз онҳо розигӣ, онҳоро хатӣ бо тариқи нотариалӣ гиранд ки ҳамин шаҳрвандон розӣ ҳастанд ки аз тарафи ҳамин ширкат, яъне қисми нақшаи генералӣ вобаста ба ҳамин бунёд кардани манзили нав дар қитъаҳои замине ки хонаҳои онҳо ҷойгиранд, агар розӣ бошанд, ширкат розигии шаҳрвандонро гирифта ба сароясати меъмории шаҳрсозӣ муроҷиат мекунад ва аз тарафи шаҳрсозӣ ба раиси шаҳр пешниҳод карда мешавад ки ҳамин ширкат соҳибмулки ҳамин биноҳо шуда розигии шаҳрвандонро дорад ва ба он масъалаи додани иҷозатнома барои сохтмон, яъне додани қарор барои оғози сохтмон, барои лоиҳакашӣ иҷозат дода мешавад. яъне ду паҳлу мешавад. ду намуд ширкат метавонанд ба назди шаҳрвандон биёянд. агар ки муқаррар карда шавад ки дар асоси қарори раиси ноҳия ширкат мебиёд, он гоҳ шаҳрвандон бояд ки аз он ширкат пурсанд ки бо кадом шартҳо манзили бартараф мекунад, манзили кӯҳна, ва бо кадом шартҳо манзили нав пешниҳод мекунад. ва ширкат бояд ӯҳдадор аст ки бо тариқи хатӣ дар бланкаи корхона бо имзои печати ҳамон корхонаи худаш реквизитое ки доранд, бо суроға, яъне сурати соҳиб ҳамаш дар он ва ишон пешниҳод шуда бошад, баъд шартҳои пешниҳоди ҷуброни зарар бояд дар он сабт карда шаванд. як намуд шарт не, якчанд намуд шарт. яъне кадом намуд шартҳо бошад? яъне якум шарт манзили кӯҳна бартараф карда, дар пайҷои ҳамон хона манзили нав бунёд карда, аз он манзили нав пешниҳод кардан, ин як шарт. дуюм, як намуди компенсатсия. дуюм намуди компенсатсия барои бартараф кардани манзили иstiqomатӣ аз ҷои дигаре хонаи баробар арзиш ё баробар ҳаҷм харидорӣ карда ба шаҳрванд супоридан, хонаи тайёр. сеюм намуди ҷуброни зарар, ин пешниҳоди арзиши маблағи бартарафшаванда. ин се намуд чизе ки дар таҷриба ҳозир амалӣ шуда истодааст. яъне дигар намуди ҷуброни зарарам ҳаст ва бо интихоби ду тараф аст. соҳибмулконе ки манзили истиқоматиашон бартараф карда мешавад, чӣ талаб карда метавонанд умуман? ва дар тартиби иваз кардани манзили истиқоматии кӯҳна ба нав чӣ тавр умуман сурат мегирад? масоҳат ё метри мураббаъ алоҳида ё умумӣ ба инобат гирифта умуман мешавад дар проект? дар ҳамҷа ман қайд карданиям, аз таҷриба қайд карданиям ки шаҳрвандам мувофиқи моддаи 10 кодекси гражданӣ бояд ки аз ҳуқуқҳои худаш сӯистифода накунад.
дар баробари ин компания сохтмонӣ ҳам бояд ки ҳамин меъёрро риоя кунанд, яъне ҳар ду тараф ҳуқуқро доранд ва меъёр бояд бошад. яъне ки шаҳрванд чӣ хел ки дар таҷриба ва мекунанд, нарху навои хонаашонро онҳо соҳибмулк ҳастанд ва кадом нархе ки хоҳанд мемонанд, ин нодуруст аст. барои чӣ ки ҳар як иншоот арзиши худаша дорад, арзиши бозоргонии худаша дорад. яъне агар ки арзиши бозоргонӣ аз арзиши бозоргонӣ зиёд нарх талаб кунанд, он гоҳ ин нодуруст мешавад, барое ки якумаш ки соҳибкор агар маҳсулоташ аз нархҳои бозор баланд монад, ҳеҷ ки намехарад. барои ҳамин соҳибкорое ки дар фаъолияти сохтмонӣ амал мекунанд, онҳо ҳам бо ин нархҳо розӣ шуда наметавонанд, барое ки аз нархҳои бозоргонӣ зиёд аст. бо нархи бозоргонӣ бояд ки муносибат кунанд. яъне ки масоҳати ҳамин чӣ хел ки мо қаблан гуфтем, се намуд ҷуброни зарар шаҳрвандон интихоб кунанд, кадомаш ба онҳо мувофиқ аст, яъне шарту шароити зиндагӣ. барои ҳамин дар қарорҳои раисҳои шаҳру ноҳия албатта як банд вай карда мешавад ки ҷдмм ӯҳдадор карда мешавад ки бо розигии соҳибмулк шартнома банданд дар идораи давлатӣ нотариалӣ, танҳо бо розигии шаҳрванд. яъне шаҳрванд мавқеи худаша ҳамчун соҳибмулк изҳор мекунад ки яъне тавони зарар бо дараҷаи кофӣ бошад. дар паҳлӯе ки агар фарз кардем аз ширкат омад, суҳбат кард, розигии соҳибмулконро гирифт то ин ки дар хонаи нав бунёд карда шавад, лекин аз 100 нафар 5 нафараш аз меъёр зиёд мегӯяд маблағро, лекин 95 нафари дигар аллакай имзо карданд ва розигии худро доранд. дар он ҳолат чӣ кор кардан мумкин аст? аз тарафи қонунгузории миллӣ ин масъала ҳам танзим дароварда шудааст. яъне ки ба вуҷуди баҳс ба миён омадан дар асоси моддаи 154 кодекси манзил сабт карда шудааст ки ҳама масъалаҳои баҳсӣ вобаста ба манзил дар суд ҳал карда мешаванд. ҳаст муносибатҳои тосидӣ ҳалшаванда, то судӣ. агар ки дар раванди то судӣ ҳал карда натавонанд ду тараф, яъне танҳо бо тариқи судӣ метавонанд баҳсашонро ҳал кунанд. аз меъёр зиёд ман гуфтам ки ягон кас ҳуқуқ надорад талаб кардан, аз меъёр кам ҷуброни зарарам додан ҳеҷ кас ҳуқуқ надорад. яъне зарар расонидан аз истифодаи ҳуқуқи худ ҳеҷ кас ҳақ надорад ба дигар тараф зарар расондан. масалан агар дар як хона ки аз 3 ҳуҷра иборат аст, 3 оила зиндагонӣ мекунанд, хона бартараф шуда истодааст, оё ки ин нафароне ки дар ин хона зиндагонӣ мекунанд метавонанд 3 оила умед бар он банданд ки якхонагӣ ба онҳо яки супоранд, яъне ки онҳо гиранд? дар ин масъала чунин қайд мекунам ки он оилаҳое ки аз меъёр зиёд дар як масоҳат истиқомат мекунанд, яъне ки бо кодекси манзил муқаррар карда шудааст ки ба ҳар як шаҳрванд 12 метри мураббаъ личное пространство муқаррар карда шудааст. аз меъёр зиёд, яъне перенаселение дар дуни як манзил бошад, шаҳрвандон зиёд кунанд. ин гуна шаҳрвандон ҳуқуқ доранд ки ба мақомоти иҷроияи ҳамун территориальный муроҷиат кунанд барои ба қайдгирӣ ҳамчун шаҳрвандони муҳтоҷи беҳбуд кардани шароити зист ва таъмин кардани онҳо бо манзилҳои дигаре барои беҳбуд кардани шароити зистшон. ин ӯҳдадории давлат мебошад. ширкати сохтмоние ки мебиёяд барои амалӣ гардондани нақшаи генералӣ ва бунёдкардани манзили нав, вай чунин ӯҳдадорӣ надорад. барои чӣ? вай барое ки масоҳати манзили қаблӣ ки шаҳрвандон дорад онро бартараф карда манзили нав пешниҳод мекунад, яъне қисман беҳбуд кардани шароити зисти шаҳрвандон ҳам мешавад. барои чӣ? барое ки баробар ба он квадратни метре ки бартараф карда мешавад, баробар метиҳанд квадратни метр дар манзили нав, дар баробари ин иловагӣ квадратни метрро метиҳанд ки кушод мешавад масоҳати зисти шаҳрвандон ва ба шаҳрвандон имконият дода мешавад, ба чунин шаҳрвандоне ки манзилашон бартараф карда мешавад, имтиёзнок
با نرخ‌های از بازرگانی پستر خریداری نمودن متر مربع علاوگی برای کشوده وسیع کردن مساحت زیستشون. اونگونه امتیازها هم نیست وجود دارد. چنین وجود دارد. اگر صاحب ملک منزلی یعنی که خانه نوبنیاتی خود رو انتظار شدن نمیخواهد و میتواند یعنی که از شرکت پول طلب سازد، بله؟ درست. و همزمان نرخ منزل استقامتی رو برطرف شده رو از جانب کی عموما معین کرده می شود؟ سوال جالب، سوال روزمره. بله، نفرانی زیاد و نفرانی که خونه‌شون برطرف کرده با این سوال ها مراجعات ها باید بسیار می باشند. یعنی که نرخ و ارزش خونه برطرف شونده از طرف کارخانه هایی که متخصصانی که لیسنزی دارن، یعنی اجازه‌نامه برای فعالیت بهادهی نرخ‌گذاری داشته باشند. این لیسنز از جانب کمیته سرمایه‌گذاری و ملک دولتی داده می شود و متخصصان نرخ‌گذاری میکنن نرخ بازرگانی منزل های برطرف شونده را از روی این نرخ مقرر کرده می شود و اگر شهروند با اون خلاصه‌ای که یک نرخ‌گذار اومده با در اساس مراجعت مقامات اجرایی یا که در اساس مراجعت جدممه نرخ‌گذاری میکنه، اگر صاحب ملک با اون نرخ‌گذاری راضی نشود او حقوق دارد که مال و ملک خودش را از طرف کارشناس دیگری عریضه کرده مراجعت کنه، کارشناس دیگری اومده نرخ‌گذاری میکنه. اگر که نرخ‌ها گوناگون باشن و ارزش با هم دیگر موافقه اومده نتونن، یعنی کمپرومیس نشود، گذشت کردن با هم دیگر گذشت کردن یک نرخ معین مقرر کردن نتوانند دو طرف، یعنی صاحب ملک با جدمه اونگاه یا جدمه یا شهروند حقوق دارن به سود مراجعت کنن و این نرخ نو از طرف سود معین کرده می شود با راه تعیین کردن تشخیص نو و گرفتن خلاصه نرخ‌گذاری نو. خانه نو بنیاد میگردد. صاحب ملک میتواند بیاید در وقتی تعمیر، یعنی که بنیاد کنی در آنجا باشد، یعنی که ببیند که با کدام محصولات، یعنی که صفتی کار رو یعنی که با او گذاری کند، ببیند که چگونه من محصولات ساختمانی استفاده برده می شود و اگر که با او پسند نیاید، نمیدونم کمبودی رو ببیند، چیکار کرده میتواند؟ این مسئله چنین تنظیم در آورده می شود، یعنی که به اجازت کمپانی ساختمانی تشریف آوردن با ابیکتی که ساختمانی ادامه دارد اونجا کارهای ساختمانی رفته ایستادن با اساسی تامین بخطری اون شهروندانی که کارمند همون شرکت نیستن، برای بخطری اونها در آمدن با چنین ابیکت‌ها من است. اگر که ساختمان چی اجازت در وقت من شدن کارها، یعنی وقت خوراک نصف روزی یا که بگه روزی که کارهای ساختمانی من هستن به خطر در آمده می شود، با روزگی دو طرف می توانند در آمده صاحب ملک انشاءات را از نظر گذارن و زیرا او حقوق داره برای که آینده منظرت میخوام گپی شما رو بریدم لیک یعنی که تنها با روزگی شرکتی ساختمان، بله، برای که جوابگری، مسئولیت جوابگری همه حادثه هایی که در همون شرکت روی میتین، جوابگری در دوشی کارمندان و شخصان منصبدار و رهبریت همین شرکت می باشد. برای ما باید تریتوریا مخصوص احاطه کرده می شود و تحت نظارت آنها می باشد. یعنی که اگر چی حادثه که اونجا روی دهد اونها جوابگو هستند. دیو مسئله شهروند آینده صاحب ملکی حقوق پیدا میکنه به کوارتیرهای نوبنیاد. او میخواد فهمد که صفت کارها چقدر رفته ایستادن و مسئله ساختمانی که در اونجا استفاده میشود با صفت است یا نه، حقوق دارد فهمیدن. یعنی این هم اطلاعات، دسترسی به اطلاعات. لیکن شهروند رفته در حضور کارمندان همون شرکت باید که رود بیند و ایرادهای خودش رو با آنها گوید. اگر که ناراضی باشد از همون
масъулиҳое ки мебинад сифаташонро талаб кунад. яъне ки ширкат метавонад ба шаҳрванд пешниҳод кунад ҳуҷҷатҳои сертификатҳои босифат будани ҳамон масъулияи сохтмонера ба шаҳрванд бояд ҳатман пешниҳод кунад ки яъне ки соҳибмулк метавонад талаб кунад. метавонад. агар дар ҳолате ки талаб кард ва фикри худро иброз кард ки ман розӣ нестам бо масъулияи сохтмонӣ, масалан фарз кардем сифаташ навқадар хуб аст, бояд шаҳрванд исбот кунад ки дар ҳақиқат ҳамон бесифат буданашро исбот кунад. агар дар ҳолате ки исбот шудааст ва 100% медонад ки масъулияи сохтмонӣ бесифат аст, ширкати сохтмонӣ бошад, дар ҷавоб мегӯяд ки мо инро бартараф мекунем, лек бартараф нашуд, дар он ҳолат чӣ бояд кард? ин ҳолат практически бояд ки ба вуҷуд набиёяд. барои чӣ? барое ки агар чунин ҳолат мушаххас карда мешавад аз тарафи назорати сохтмонӣ, яъне кумитаи сохтмон ва меъморӣ дар назди худ раёсат дорад назорати сохтмон. агар чунин иттилоот ба онҳо расад, агар онҳо ҳатман манъ мекунанд сохтмона, ҳамун компанияи сохтмониро ӯҳдадор мекунанд барои иваз кардани масъулияи сохтмон ба масъулияи босифат. пас барои давом додани чунин сохтмон иҷозат медиҳанд. ин як масъала. дигар масъалае ки бояд ки бино сохтмон аз назари СНИП, экспертони СНИП экспертиза гузаранд барои устувории бино. дар ҳамон вақти санҷиши устувории бино ба масъулияи истифода бурда шудаам сифатнокии он ҳам яке аз критерияҳои санҷиш мешавад. санҷиш мегузаранд. агар ки муайян шавад ки бесифат масъулияҳои истифода бурда шудани устувории хона дар гумон аст, албатта чунин сохтмон манъ карда мешавад ва қарор карда мешавад барои бартараф кардани ҳамин сохтмони нотамом ва аз нав сохтмон кардани он ӯҳдадор карда мешавад компания, ё компания худаш, ё ки компанияро ба рӯйхати фихрасти недобросовестный бевиҷдон сохтмончӣ медаранд ва раиси шаҳр метавонад бо қарори худ компанияи сохтмончиро иваз кунад, яъне ӯҳдадории сохтмони бинои навбуниро ба дигар ширкат диҳад. дар ҳолате ки манзили истиқоматӣ нотамом аст ва соҳибмулк мегӯяд ки аз ширкат талаб месозад ки иҷорапулӣ диҳанд то ин ки то тамом шудан дар ягон ҷо бошад. ширкат бошад дар навбати худ пешниҳод мекунад ки марҳамат метавонед дар ҳамин хона яъне ки таъмир кунӣ ва зиндагонӣ кунӣ, лек бино супорида нашудааст ва нотамом аст. дар он ҳолат чӣ? масъан ҳамон маблағи коммуналӣ, маблағи барқ, маблағи об бар зиммаи ки аст? саволи шумо аз чанд қисм иборат аст? биёед ҳар як паҳлуашро ба алоҳидагӣ мавзӯъ суҳбат аз он оғоз мекунем ҷавоба ки пардохт кардани иҷропулӣ ба соҳибмулконе ки манзилашон бартараф карда мешавад, ин шартҳои шартномавӣ мебошад ва асосӣ аст. барое ки муваққатан шаҳрванд бояд дар як ҷое истиқомат кунад. дар қарорҳои раисҳои шаҳри ноҳия ҳам ин масъала ӯҳдадорӣ ба зиммаи ҷадида гузошта мешавад ки таъмин кардан бо манзилҳои зист то давраи ба анҷом расидани сохтмон ва пешниҳоди уҷраҳои нав. ин масъала ҳатман ҳастанд ширкатҳое ки муҳлати сохтмона дар муҳлаташ буд намекунанд сохтмона ва тӯлонӣ сохтмон мекунанд. ӯҳдадории пардохти иҷорапулӣ аз дар зиммаи онҳо қатъ намешавад, барое ки дар шартнома қайд карда мешавад ки то анҷоми корҳои сохтмонӣ. барои ҳамин ширкатҳо қарздор мешаванд дар назди шаҳрвандон барои пардохти иҷорапулӣ. ин як масъалаи кор. дигар масъалаи кор маскун шудани шаҳрвандон ба манзили зист. яъне аксарияти компанияи сохтмонӣ ин амалро барои чӣ анҷом медиҳанд? барои қатъ кардани пардохти
иҷорапулӣ. лекин ин аз рӯи танзимдарории муносибати шаҳрсозӣ нодуруст аст. барои чӣ? барое ки асосии масъала таъмини бехатарии зисту зиндагонии шаҳрвандон. чӣ хел метавонад шаҳрванд ба манзил маскун шавад агар ки ӯ аз экспертизаи устуворӣ нагузашта бошад, агар ӯ аз рабочий комиссия нагузашта бошад, камбудиҳо дошта бошад, агар ки он иншоот умуман аз комиссияи ҳукуматӣ қабули иншооти сохтмонаш анҷом ёфта нагузашта бошад. ба он ин гуна манзилҳо маскун шудан ғайриимкон мебошад ва ғайриқонунӣ мебошад. лекин мо мебинем ки ширкатҳо бисёр вақт иҷозат метиҳанд барои маскун шудан шаҳрвандон бо як ҷурме ки иҷорапулия пардохт накунад, хараҷоташон камтар шавад. Лекин шаҳрвандоне ҳастанд ки ҳавасманданд ки тезтар ба манзили нав таъмир карда дароянд, барое ки манзили дигаре надоранд, яъне ба манзили шахсии худашон. мегзарем ба сеюм қисми саволотон, овиди пардохти ҳаққи хизматрасонии об, барқ ва хизматҳои коммуналӣ. яъне ки сохтмон ҳоло анҷом наёфта, аз тарафи комиссияи қабули давлатӣ нагузаштааст ва шаҳрвандонро маскун мекунанд. бояд қайд кунем ки то даме ки сохтмон анҷом наёфта, ҳуҷҷатҳои ҳуқуқмуайянкунанда ба шаҳрвандон соҳибмулкӣ супорида нашудааст, соҳибмулки иншоот ҳамон компанияи сохтмонӣ ҳисоб мешавад. ва компанияи сохтмонӣ вақте ки иҷозат барои маскун медиҳад, ягон шартномаи иловагӣ ё созишномаи иловагӣ бо шаҳрванд намебандад. дар асоси ҳамон шартномаҳое ки ҳастанд қаблан қабул шуда оиди ҷуброни зарар, шаҳрвандонро маскун мекунанд. лекин шаҳрванд соҳибмулк набуда наметавонад бо ширкатҳои бо муассисаҳои давлатӣ таъмини обу барқу дигар жизнеобеспечении бино, яъне таъминкунанда муассисаҳо наметавонад шартнома бандад, чунки соҳибмулк нест. чунин шартнома ӯҳдадории пардохти ҳаққи хизматрасонӣ ба дӯши худи ҷДММ меафтад. яъне ки шабакаҳои барқ, шабакаҳои об таъминкунанда, шабакаҳои канализатсия, шабакаҳои оби гармдиҳӣ наметавонанд шартномаро бо соҳибмулк бо шаҳрванде ки манзил ба ӯ дода шудааст, яъне ӯ маскун ба сохтмони нотамом маскун шудааст, яке аз рӯи шаҳрнома ӯ соҳибмулк аст, лек ҳуҷҷате ки бино супорида шудааст расмӣ надорад. анакнун бошад як паҳлӯи дигараш аст. фарз кардем шаҳрванд зиндагонӣ карда истодааст, корманди барқ омад ва корманди барқ як гап дорад, маблағ супорида шавад ва соҳибмулк мегӯяд ки ман ҳоло ки шартномаи холӣ дорам, расман бино супорида нашудааст ва ман маблағ пардохта мекунам. дар он ҳолат бошад барқчӣ назди ширкат меравад. ширкат дар навбати худ мегӯяд ки дар хона нишастан истифода мекунанд ку барқро. боз барқчӣ баргашт ба хона омад ва мегӯяд ки ман ин лаҳзо барқро мебурам ва шумо бебарқ мемонед. дар он ҳолат шаҳрванд бояд чӣ кор кард? дар ҳамин ҳолат агар ки паҳлӯи ҳуқуқиша гирем, паҳлӯи воқеиша не, дар паҳлӯи воқеӣ шаҳрвандон добросовестна, яъне бо виҷдонона пардохти ҳаққи энергопотребление, яъне истифодаи барқ, истифодаи об пардохт мекунанд. лекин аз ҷиҳати ҳуқуқӣ ин нодуруст мебошад. барои чӣ? барое ки шаҳрванде ки барқ истифода мекунад, хизматҳои коммуналӣ истифода мекунад, об истифода мекунад, бояд ки дар асоси розигии худи компания строительни компания бекунад, барое ки соҳибмулк дар ин марҳила худи ширкат мебошад ва ӯҳдадории пардохт ба зиммаи ширкат аст. барои чӣ ширкат одам маскун мекунаду ба шабакаҳои хизматрасонӣ шаҳрвандро нишон медиҳад, барое ки аз пардохтҳо худашро озод кунад. анакун ҳисоб кунед ки шаҳрванд кадом категорияи пардохтҳоро месупорад ва шахси ҳуқуқӣ, яъне шахси ҳуқуқӣ қиматтар аст. бале, маблағаш қиматтар аст. маблағаш қиматтар аст.
شهروند همچون واقعی شخص واقعی او کمتر پرداخت میکند. این از خود همون شبکه های آب تامین کننده، برق تامین کننده اونجا این ثبت کرده شده است. به همین خاطر هم میکنن مسکون میکنن شهرونده که از همین چیزام رهایی بشن. لیکن اگر تعریف حقوقی کنیم این درست است، یعنی پرداخت باید به ذمه خودی جدمه باشن، برای که او همچون صاحب ملک برای استفاده بری منزل ساختمانش ولی ناتمام ولی حجتاش با پروژه برسمی درآورده نشدن اجازت میده برای استخدام کردن. لیکن سازشنامه علیحده ندارن تا حاضر شهروندان که وقتی مسکون میشوند با شرکت مسکون عهده‌داری پرداخت چرا با ذمه شهروندان میگذارد و شبکه های آب تامین کننده، برق تامین کننده نباید که ای شهروند طلب کنند، برای که گذشت حقوق صاحب ملکی اولو نشده است. باید این پرداخت رو واقعا خود شرکت کند بر ذمه خودش، برای که شرطنامه علیحده همچون اساس پرداخت، اساس های پرداخت قانونی باید باشن. با مرور زمان بنا مدت 2 سال یعنی که ساخته میشد و 2 سال زندگانی میکردن مردم. بعد از 2 سال حجت ها گرفته شد. بعداً کارمندان انداز اومده میگن که مثلا انداز رو سپریدن لازم است، لیک حساب میکنن 2 سال پیش. در اون حالت چی؟ انداز باید از حساب صاحب ملک روینده شود. از حساب صاحب ملک. بله. در وقت مرحله که حالی انشاءات سپریده نشده است برای استفاده، یعنی که گوسپریوم که نشده است، بله. باید انداز جدمه پرداخت کند، نه اینکه شهروندی که با اون منزل مسکون کرده شده است. اگر که شهروند مسکون کردن باید که حقوق صاحب ملکی و اعتراف کنن، لیکن نمیتوانند تا گوسپریوم که اعتراف کردن حقوق مالکیت نمیشود، برای که ترتیب و رسمیات سپریدن انشاءات ساختمانش انجام یافته باید که عملی کرده شود. برای که تا این اکسپرتیز استواری بگذارن باید که اما خطاگیری که رابطه کمیسه پیشنهاد کردن اصلاح کرده شوند، پس کمیسه باید قبول کنه. چخیل میتوانن تخصصلوی برق، تخصصلوی آب تامین کنی، تخصصلوی چیز حالا به انجام نرسیدگی و پروژه تامین نشدگی شهروندان رو مسکون کنن و از آنها پرداخت طلب کنن. این ندرست است. ترتیب سپریدن تخصصلوی از جدمه صاحب ملک قبلی با شبکه ها ترتیب و رسمیت خودش دارد. یعنی که سند قبول و سپریدن باید باشد. اما سند قبول و سپریدن با قرار رئیس ناحیه تصدیق کرده می شود. پس شرکت مؤسسات تامین کننده دولتی آنها حقوق پیدا میکنن که از حساب خودشون خراجات ها رو صرفه برق و صرفه چی رو حجم تامین همین بنا رو به عهده گیرن و قرار رئیس شهر به آنها همچون اساس می شود. تشکری زیاد با شما آقای عبدالرحمن. دوستان عزیز، صحبت داشتیم با شریف عبدالرحمن، حقوق‌شناس تشکیلاتی جمعیتی مرکزی مستقل اوید با حفظ حقوق انسان. و فراموش نمیکنیم یادداشت میشیم که پادکست امروزه ما با دستگیری تشکیلات جمعیتی مرکزی مستقل اوید با حفظ حقوق انسان با اکادمی تریمیدویدیا آماده شده است. و شما بود بهروز نصرالدینов. خود و نزدیکان خود را احتیاط کنید. خیر.